саломона дӯстони азиз, барои гузаштани граница ма ширкати Муҳиддин ба шумо тавсия метавонам. Маҳрама дар ин рақамҳо занг занед, шуморо соҳу саломат бурда аввалаш худо хирш худо граница мебаранд меоранд. боқӣ сарбаланду хунобод бошед, дар ҷои бошед набошед. Худованд ёру мададгортон ғарибо. дуо мекунем ки кисотон пури пил ба болои сари фарзандотон биёед. Зинда бошед. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуб ба шумо тавсия метавонам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай Хичон мераванд, бора Айдистон мегиранд. нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред.